Салом ба ҳамаи тамошобинони канали мо. Хуш омадед ба канали мо. Инҷо хостам каме видео кунам. Хӯрок дар мултиварка пазан бегоҳини рӯзӣ аст. Фарзандам аз хуб хеста духтарчам. Иҷа мехоҳад ки каме хлопия қати шир тиямша. Рости хлопия бо шир завтрак да асосан хӯрданаш дар кор, вале ин кас ҳамин кай боша мехоҳад ки хеле хлопия тиямша. Ман маҷбур мешавам ки метиям, барое ки ҳамин рӯзҳои охир духтарам хеле хӯрданаш сус шудагӣ. Ҳамин авқот асосан намехӯра. Ҳамин авқотхӯриаш хеле сус. Мехоҳам ки камеам боша, чизеам боша. Хеле пурсида меистам чӣ тиям. Ҳамин чизе гӯя майдааш буромадагӣ метиям ки камеам боша хӯра. Хеле ҷои авқот бо дигар аст. Витамини хӯрок дигар ҳаст, мисол гӯшту дигар чи ки намехӯрам. Хеле ҳайрон мемонам. Нависта кунед азизон ки ҳамин фарзандои ким хеле аст ва аз чунин ҳолатҳо чӣ хел баромадан мумкин аст. Мисол бо кадом услубҳо шумо чӣ хел вай мекунед? Инҷо аллакай ман ҳамаи сабзавотома реза кардам. Мехоҳам каме дар ҳамин мултиварка авқот тайёр кунам. Ана инҷа ман программаша вибр мекунам. Каме таф метиям дар жарка фритюре. Сабзавотома аввал гӯшт, баъд пиёзу дигар намуд сабзавотора ҳамроҳ мекунам. Каме дар рӯған таф метиямша. Ана дар жарка фритюр вай 180 градус чӣ мекунам, каме таф метиям. Анакун баъдан озибо нишон метиям ки чӣ хел далчи вай гардан. Каме гарм шавад деги мо, яъне чашаи вай мо, камтар равған медозам. Мана инҷа каме равған андохтам ман ва баъдан гӯштома меандозам ва каме ҳам бошад таф метием. Рости дар ҳамин мултиварка хеле ширадор меояд авқото. Ман аллакай андохтам ман гӯшту пиёзама ва
озир ками таф метием иноя ҳам бад бо нағзияш ҳамин ки ягон ҷо чиркӣ намешавад, равғанӣ намешавад, равған намепарад ҳар тараф ва авқоти жир нӣ намешавад, яъне ки авқот ҳамо витаминоша гум намекунад, намесӯзад. Ҳамин авқоти яъне ки витаминдори чӣ мебиёяд барои организми одамам фоидаовар. Инҷа аллакай ман дигар сабзавотро ҳамроҳ намудам ва чуне ки мебинед таф дода истодам. оғози бошад картошкаро низ андохтам ва ҳамаша якҷоя таф метиҳем ва як чӣ хеле як 5-10 дақиқа борен ман таф додагиам ваяма ва баъдан чеснокома андохтагиам, каме бо чеснок. Вабше маззаи чеснок чӣ хеле камтарак таъмаш вай мекунад, хеле страшни бӯи чеснок хеле намекунад ва асоси он ки ҳама сабзавотҳои мо намесӯзад, витаминошам хеле зинда мемонад. Боз каме томат добавит кардам ва ҳамин кадоме ки фарзанд кӯдаки маъида дорад ҳамин мультиваркаро тайёр кардан бениҳоят барои фарзанд авқот ва чӣ хеле барои кӯдакҳо фоидаовар аст ва барои ҳамин ман бисёртар мехоҳам дар мультиварка тайёр кунам, чунки ягон ваяш намесӯзад, ҳамаш хеле хушрӯ мебиёд. Ана тамошобинон, инҷа аллакай сабзавотҳои мо, гӯшти мо таф хӯрда, аллакай мо дар авқотамон каме об меандозем. Инҷа ман як стакан зиёдтар об рехтам, як бокал зиёдтар ва каме приправа андохтаму. Ҳоло бошад кришкаи мультиваркамона маҳкам мекунему, программаша дигар мекунем. То ин вақт дар жарка фритюре буд. Инҷа ман аллакай программаша дигар кардам, дар соус мондам, дар вай 30 дақиқа дар дараҷаи 90-98 градус мондам дар давлении 1 ва то ним соата авқоти мо тайёр хоҳад шуд. Мана инҷо дӯстон аллакай авқотамон тайёр шуд. Мультиварка дар авқотамон тайёр шуд. Манам хеле шуд. Рости авқот бениҳоят инҷа дамиха ширадори гӯшташ чӣ қадar мулоим мебиёяд. Аз ҳамин сабаб ман дар ҳамин мультиваркам хеле авқотое ки гӯшту ҳама хеле вайм соусу ҳам хеле чиё беҳад хушрӯ мебиёяд. Гӯшт камтар сахт бошад, ҳамин мультиварка хела мулоим мешавад. Шумоам тайёр кунед. ҳам осон, ҳам қулай ва ҳам чӣ хеле гӯем ягон ҷои плитаву фартукҳои гирди плита чиркӣ намешавад. Асосан равған намепарад, жирни авқот нест. Ман инҷа ҳамаш каме дар авқот равған андохтам, вале инҷа ки гӯшто каме равған доштанд, камтар ба фикрам равғандортар омад. Лекин ба ҳар ҳол авқот витаминои худаша гум намекунад, намесӯзад ва шумо низ тайёр кунед, пушаймон намешавед. Ин мультиваркаи ман ба давления вай мекунад, ҳам хеле барои чӣ қадar мулоима ки хушрӯ мебиёяд. Ана инҷа мо аллакай бо духтарам мехоҳем ки ужин кунем. Ман кашидам, вале духтарам авқот намехӯрад. Кака бичунем. Ман хӯрдаму ин кас не. Ин касам хеле дар пеши ман мешинанд. Тамошобинони азиз, бо ҳамин дар амони худо бимонед. Наворҳои моро дастгирӣ кунед. Мо ниёз ба дастгирии шумо дорем. Подписатсия кунед, лайк монед ва
моро дастгирӣ кунед, то ки дар оянда тавонем ки наворҳои наву ҷолиберо барои шумо пешниҳод намоем. боқӣ дар амони Худованд бимонед то видеоҳои оянда.